مبارک باد نوروز جهانی شد تا باد چنین بادا جشن همگانی شد تا باد چنین بادا نوروزتان مبارک خوش آمدید مهمانان عزیز و خوجندی باستان. баъди нисфирӯзӣ санаи 21 март шаҳри хуҷанд фазои идона дошт, зеро дар марказ бештари хоҷагиҳои халқи вилоят корхонаҳо хаймаҳои наврӯзӣ ороста ба таҷлили бошукӯҳи наврӯзи байналмилал омодагӣ ҷиддӣ диданд. Тантанаҳои наврӯзӣ баъди нисфирӯзӣ расман оғоз гардида дар он сайёҳони хориҷӣ меҳмонон аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон иштирок намуданд. Дар хаймаҳои наврӯзӣ ки фазоро идона мекард, масъулин ва намояндагони коргоҳҳо оиди наврӯзи аҷам ҳарф мезаданд. Наврасону варзишгарон ҳунарнамоӣ мекарданд ки боиси таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ гардид. سومنک در جشن ما دفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم سومنک بوی بهار است سومنک مژده کار است سومنک بوی بهار است سومنک مژده کار است سومنک در جشن ما دفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم سومنک در جشن ما دفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم. аз ҷумла имрӯз чӣ ки шумо шоҳид ҳастед дар маркази шаҳри хуҷанд хаймаҳои наврӯзӣ ташкил карда шуданд ки дар он ҷо мо низ як қатор омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии бизнес ва сиёсати тоҷикистон хайми худро ба роҳ бурдем ки дар он тамоми анъанаҳои хосии миллии нигоҳони халқи тоҷик ба роҳ монда шудааст. ҳам аз он либосҳои қадимаи бузургони мо ва аз ҷумла хони наврӯзӣ ки аз ҳафшин ва ҳафсин ки ҳанӯзам аз даври шоҳ ҷамшед ба роҳ монда шудааст ба маърази тамошо вогузор карда шудааст. мо хуб шоҳид ҳастем ки ҷашни наврӯз ҷашни халқи форсу тоҷик ба ҳисоб меравад. тамоми анъанаҳои хуби миллати худро аз ҳамин рӯзи яъне таҷрид ҷашни наврӯз огаҳӣ пайдо мекунанд ки бисёр ташаббуси саривақтӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дар тантанаҳои наврӯзии вилояти Суғ ки дар фазои идона баргузор гардид, муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид, вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода ва раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода иштирок намуда хаймаҳои наврӯзиро тамошо карданд. Бояд қайд намуд ки дар ин чорабинӣ наздик 20 нафар меҳмонон аз вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Ӯзбекистон иштирок намуда аз таҷлили бошукӯҳи наврӯзи байналмилалии тоҷикон шоҳид шуданд. Bugun juda ham xursandman, chunki mana shu tili bir, dini bir, urf-odatlarimiz bir bo'lgan Tojikiston Respublikasiga Navro'z ayyomi arafasida tashrif buyurganimdan juda ham xursandman. Mana ko'rib turibmanki, xalqni o'rtasidagi, ikkala xalq o'rtasidagi do'stliklarimiz juda ham barqaror. Chunki mana имрӯз хеле хурсанд ҳастам, чунки ба наврӯзи тоҷикон ки мақомаш байналмилалист иштирок менамоям. тоҷикон аз миллатҳое мебошад ки анъанаҳояш бо миллати ӯзбекҳо наздик мебошад. мо мушоҳида мекунем ки дар байни ин ду халқ тоҷикон ва ӯзбекон риштаи дӯстӣ пайваста мустаҳкамтар мегардад. барои ҳар дуи ин миллат наврӯз муборак бошад. butun tojik xalqini O'zbekiston xalqi nomidan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Ilohim Navro'z ayyomi arafasida ana shu dehqonlarimiz qadayotgan urug'larimizga baraka bersin. Dehqonchiliklarimiz mo'l bo'lsin. Ikki xalq o'rtasidagi do'stligimiz abadiy bo'lsin. Osmonimiz musaffo, doimiy xalqimiz tinch bo'lsin. растаҳо ва хаймаҳои наврӯзии шаҳри Хуҷандро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид, вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода ва як гурӯҳ меҳмонони кишварҳои ҳамсояи Ӯзбекистон нишон дода молу маҳсулоти вилоятро муаррифӣ намуданд. бо шеру бо тарона бо чангу бо чағона کردیم بزم برپا نوروزتان مبارک نوروزتان مبارک.
баъди тамошои хаймаҳои наврӯзии шаҳри хуҷанд меҳмонон ба варзишгоҳи спартаки шаҳр ба чорабинии тантанавӣ ҳозир шуданд. муовини аввали сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон давлатали саид сокинони вилояти суғдро ба муносибати наврӯзи аҷам аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон табрик намуд. бешубҳа наврӯз бузургтарин ҷашни миллӣ ва муҳимтарин иди мардумии мост ки бо фарорасии он бо камоли хушҳолӣ ҳамдигарро табрик менамоем. наврӯз танҳо як иди расмӣ ва ҷашни тақвимӣ набуда, он дар ҳақиқат лаҳзаи оғози гардиши нав дар табиат ва саршавии давраи нави эҳё ва рӯиши тамоми мавҷудоти зинда мебошад. бинобар ин умедворам ки дар ин айёми рӯишу шукуфта рӯҳу дили вуҷуди ҳар яки шумо саршор аз эҳсоси хушию хуррамӣ ва лабрез аз комёбию дастовардҳо бошад. ин ҷашни бостонии ниёгони мо ки дар ҳама давру замонҳо аз ҷумлаи бузургтарин идҳои муқаддаси миллӣ ва оини зиндагисози мардум ба ҳисоб меравад, ҳамчун рамзи корҳои баҳорӣ ва файзу баракати сол пеш аз ҳама ба кишоварзон нерӯи илҳоми тоза ато мекунад. раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода сокинони вилоятро ба муносибати наврӯзи байналмилал табрик кард. вай гуфт наврӯзи тоҷикон аз бедоршавии табиат дарак медиҳад то деҳқон дигар бора ба кишту кор оғоз кунад. раиси вилояти суғд раҷабой аҳмадзода қайд кард ки дар арафаи наврӯз мардум бояд аз ҳоли шахсони калонсол етимону бепарасторон хабар гирад то онҳоро хушҳол созанд ки ин яке аз нишонаҳои наврӯзи аҷам мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобаста ба мақом ва ҷойгоҳи наврӯз дар тамаддуни тоҷикон таъкид намуданд. наврӯз барои миллати тоҷик китоби сарнавишт буда, ниёгони мо ҳатто дар давраҳои мушкилтарини таърихӣ ин ҷашни муқаддас ва ҳуҷҷастаи худро ҳимоят мекарданд. наврӯз ҳамчун ҷавҳари тобнок ва нишонии ҷовидонии тамаддуни халқи тоҷик ҳамеша нигаҳдорандаи мардум, забон, расму оин, фарҳангу таърих ва ниҳоят ватан будааст. сарчашмаҳои таърихӣ шаҳодат медиҳад ки наврӯз яке аз кӯҳантарин ҷашни миллӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта, зиёд аз 6000 сол пеш вобаста ба оғози кори деҳқонӣ пайдо шуда минбаъд такмил ёфтааст. дар ин рӯз шабу рӯз баробар гардида табиат бедор мешавад ва гузаштагони мо онро такмили дунёи нав медонистанд. аз ин лиҳоз наврӯз иди омадани фасли баҳор саршавии айёми киштукор буда ташаккули он бо эҳьё гардидани табиат дар баҳорон ки пас аз зимистон фаро мерасад вобастагӣ дорад. баъди суханони табрикотии роҳбарияти вилояти суғд аҳли санъаткорони вилоят бахши фарҳангиро пешкаши иштирокчиёни тантанаҳои наврӯзии соли 2022 гардонданд. салом табиат, салом эй ки ҳама ҳастаҳоро ҳаст кардаву дунёро сабз медорӣ. салом ишқ, салом меҳан, салом диёри пур аз тарокуму зиндагӣ. салом мардуми диёри нуру зиё. ман баҳорам, омадам то ба рӯшноии дилу дидаи шумо нурезам кунам. омадам то таъсири зулматро аз олам кам кунам. оби раҳмату наврӯзи олам шуд ёри мани. наврӯзи баҳорон омад олам гулистон аз майсарю аз гулҳои рассон шукуфон аз майсарю аз гулҳои рассон шукуфон. ҳай тоба ёре ёре наврӯзи навини моён шуд аноӣ буд наврӯзи ниёи моён ҷаҳонӣ шуд
نوروزی نیایی مایا جهانی شد های تا بیاره های تا بیاره ای جوره جون جورگی هات میباتم ششتا در برم گپ زدن هات میباتم ای جوره جون جورگی هات میباتم ششتا در برم گپ زدن هات میباتم خالهای من اناری دونه دونه هر لحظه تماشا کردن هات میباتم هر لحظه تماشا کردن هات میباتم جونم شود جونم سوخته بیری بیرونم جونم شود جونم سوخته بیری بیرونم مثل عروسی خونه جگر من میسوزونم مثل عروسی خونه جگر من میسوزونم جوشی سمنک جوشد گل جوش تمنایی جوشیدن مبارک باد نوروز جهانی شد ای دوست مبارک باد نوروز جهانی شد گل بر سری تارک باد نوروز جهانی شد گل بر سری تارک باد نوروز جهانی شد جاربینی تنتنوی در شهر خوجند نزدیک 3 ساعت دوام کرده تبعیض ساکنان، مهمانان و اشتراکچیان را بالیده ساختند. مفتون شکور و نعیم جان ایوبов مخصوص برای پیغام نوروزی.